Дар доираи барномаи Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муносибатҳои илмии Тоҷикистону Русия ҳамасола барои дохилшавии довталабони тоҷик ба донишгоҳҳои Русия, аз ҷумла Донишгоҳи давлатии шаҳри Тольятти, теъдоди зиёди хатмкунандагон аз вилоят мухтори Кӯҳистону Бадахшон низ кӯшиш менамоянд. Дар ин замина бо ташаббуси масъулини Донишгоҳи Тольятти дар мактаби президентии шаҳри Хоруғ озмуни хонандагони синфҳои болоӣ баргузор гардид. Дар оғози озмун директори Маркази рушди истеъдодҳои вилоят Эраҷ Ҷомирзоев, раиси комиссияи озмун ва намояндаи Донишгоҳи шаҳри Тольяттии Федератсияи Русия Антон Кутузов ба хонандагон шартҳои озмунро фаҳмонда доданд. Ҳамчунин пас аз баррасии масъалаҳо барои хонандагон филмнома доири шаҳрвандони Тоҷикистон, ки ҳоло донишҷӯи Донишгоҳи Тольятти мебошанд, намоиш дода шуд. Антон Кутузов қайд намуд, ки довталабон аз вилоят Бадахшон зеҳни тез ва истеъдоди баландро соҳиб буда, соли гузашта аз 40 нафар дохилшавандаи Донишгоҳи Тольятти 20 нафарашонро сокинони ин ҷо ташкил намуданд. Традиционно в Горном Бадахшане очень сильный уровень подготовки студентов, абитуриентов как по русскому языку, так и по профильным предметам. Но, к сожалению, не у всех есть возможность приехать, допустим, в Душанбе и сдать экзамен, потому что многие проживают в горных регионах, отдаленных от даже Хорога. Поэтому наш университет вот принял такое решение, чтобы помочь вот этим сильным, талантливым абитуриентам поступать, проводить олимпиаду, вступительные испытания на территории непосредственно Горного Бадахшана. Поэтому вот такая программа при поддержке Министерства образования и науки Республики Таджикистан, она позволит наиболее талантливым студентам поступить в наш университет, для которых мы уже создадим самые удобные условия для обучения. У нас есть специальная адаптационная программа, бесплатные занятия по русскому языку в вечернее время на протяжении первых 2 семестров. У нас есть дополнительные занятия по правовым основам проживания на территории Российской Федерации, поиска работы, трудоустройства, межкультурной коммуникации, как правильно себя вести в другом государстве с точки зрения культуры и истории, дополнительная подготовка истории России. То есть вот эти все дополнительные занятия, они помогают лучше студентам социализироваться и стать успешными, и потом найти себе хорошую работу как на территории Российской Федерации, так и вернуться сюда и здесь тоже занять достойные места в Бадахшане и в республике. Формально те, кто хорошо написали вот эту олимпиаду, они уже потом, пройдя вступительные испытания, практически, ну, становятся студентами нашего университета. То есть олимпиада именно уже как полпути действительно к тому, чтобы стать студентом. Олимпиада не в форме тестирования, где есть готовые ответы, нужно из них выбрать. Это задание открытой формы, где именно проверяется, каким образом школьник решал задание. Потом у нас все бланки шифрованы, то есть мы отвозим результаты в Тольятти, и там эксперт, который проверяет, он не видит фамилию студента, который это написал, что очень важно для соблюдения объективности оценки. Эраҷ Ҷомирзоев, директори Маркази рушди истеъдодҳои вилоят, барои дастрасии чунин шароитҳо нисбати ҳукумати вилоят изҳори миннатдорӣ карда, гуфт, ки дар пайи ин озмунҳо хонандагон бо маҳорату истеъдоди баланд муайян карда мешаванд. Хушбахтона имсол мувофиқи қарори раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Шорихон Ҷамшед ва фармони Риёсати маориф Хоников Шаҳтут дар ҳудуди вилоят Маркази рушди истеъдодҳои вилоят таъсис дода шуд ва солҳои пеш, хеле ки ба ҳамагон маълум буд, мо ин вазифаро дар назди донишкада ифтихорӣ кор кардем. Ҳамаи мушовирро оиди олимпиадаҳои байналмилалию академияи хурду бо хонандагоне ки соҳибистеъдод буданд кор кардем, онҳоро тайёр кардем ва агар натиҷа ба назар гирем, соли пеш ана соли ҷорӣ дар шаҳри Тольятти 40 нафар дар сатҳи ҷумҳурӣ дохил шуданд, аз онҳо 35 толибилм аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон буданд ва аъзои академия пурсол 54 нафар аъзои узви ҳақиқӣ шуданд ва онҳо ҳозир аз онҳо 16 нафар дар мактабҳои олии Ҷумҳурии Тоҷикистон мехонанд ва боқимонда дар мамлакатҳои байналмилалӣ дар мактабҳои олӣ таҳсил мекунанд. Озмуни хонандагон барои муайянсозии маҳорату малакаи толибилмон барои дохилшавӣ ба Донишгоҳи давлатии шаҳри Тольятти чанд рӯзи дигар низ дар мактабҳои шаҳри Хоруғ баргузор карда мешавад.